لبای انا ببینید انا تجهیزاتی که شما می‌بینید دوستان ارجمند بازی که ما پخش می‌ساختیم از قرارگاه ازبکستان با شما پیشنهاد می‌کنیم ما از با شرفت همین تجهیزات فعال ҳайати ҷуддӣ ва техникии телевизиони варзиш барои инъикоси ҷоми осиё байни ҷавонони то 23 сола сафар. دوستان ارجمند ما با فرودگاه بین‌المللی شهر تاشکند به نام اسلام کریم فلکه فرود آمدیم و احساسات اولینی که در بوره شهر تاشکند در ما پیدا شد اون است که مثل دوشنبه بوده است. حتی از همان تاکسی در کار از همان سر کرده تو دیگرون تاکسی در کار ما؟ نه نه дар шаҳри бегона бо пули бегона мегарданд. аз ин рӯ мо барои вазъ кардани пул рафтем. дар ӯзбекистон банкоматҳои махсусе ҳастанд ки метавонед доллар монда сумми ӯзбекиро бигирӣ ва ё баръакс сумми ӯзбекӣ монда доллар гирӣ. лозим нест ба бонк рафта дар навбатҳои 1 соатаву 2 соата интизор шавӣ. وقتی که ما به شهر تاشکند رسیدیم اولین کاری که کردیم یعنی پول‌ها رو میده کردیم و همین دست من اینها $100 امریکایی است که با پول ازبکی تقریبا میلیون میشود. خلاصه گپ این حال من میلیونر هستم. خودم رو البته من بوی بچه احساس میکنم. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D. Don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. пахтакори шаҳри тошканд ба маросими кушодашавии мусобиқа омодагӣ медид. мо ҳам аз дигар рӯзноманигорон дида барвақттар ба варзишгоҳ расидем. роҳбари гурӯҳи эҷодӣ Парвиз Нориён ҷараёни кори моро назорат мекарду бо тавсияҳои худ кӯмакрасони мо шуд. баъзеҳо гӯё аввалин маротиба дастгоҳи суратгирӣ ва наворбардорӣ дар даст гирифта бошанд. агар наворбардори мо Тимур Назаров мешуд, ҳамин корҳоро дар 2 дақиқа ҳал мекард. دوستان ارجمند امروز 1 июни соли 2022 мебошад. ин рӯзи таърихӣ барои ҳамаи мо ва шумо ба ҳисоб меравад. маз дар ҳамин рӯз чемпионати осиё байни мунтахабҳои олимпӣ шурӯъ мешавад. ин варзишгоҳи пахтакор аст, ин шаҳри тошканд аст ва ин кишвари ӯзбекистон мебошад. маз дар варзишгоҳи пахтакор маросими кушодашавии чемпионати осиё баъд аз чанд лаҳза оғоз мешавад ва бо бозии мунтахабҳои ӯзбекистон ва туркманистон чемпионати осиё байни мунтахабҳои олимпӣ расман шурӯъ мегардад. ҳайати эҷодӣ ва техникии телевизиони варзиш дар шаҳри тошканд қарор доранд ва мо албатта بعد از رسیدن به فرودگاه درحال به ورزشگاه آمدیم. مقصد اساسی ما البته انعکاس بازی منتخب تاجیکستان است که ما اولین مرتبه توانستیم به چمپیونات رو یابیم و البته می توانیم بسیار هم بازی زیبا نشان بدیم. اما امروز دسته ما بازی ندارد. امروز منتخب ازبکستان و ترکمنستان رقابت خواهند کرد. ما آمدیم تا این بازی را تماشا کنیم. در برابر انعکاس بازی منتخب تاجیکستان ما همچنین بازی دیگر کشورها را به شما البته پیشنهاد می‌گردانیم. اینجا طور شما مشاهده می‌کنید در میدان اینیول بازیگران منتخب تو
23 солаи Узбекистон машқ тамрин карда истоданд ва дар он тараф бошад бозгарони мунтахаби Туркманистон ҳастанд. Туркманистон бори нахуст ба чемпионати Осиё рохат гирифт ва албатта онҳо ҳам кӯшиш хоҳанд кард то тамоми маҳорати худро нишон медиҳанд. Албатта инҷо фаворити асосӣ мунтахаби Узбекистон аст, аммо бозгарони туркман ҳам бад нестанд ва онҳо ҳам барои нишон додани натиҷаи хеле хуб ба ҳамин кишвар ва ба ҳамин варзишгоҳ омаданд. Мо албатта ин бозиро тамошо мекунем, натиҷа чӣ мешавад танҳо баъд аз бозӣ дар хоҳем кард ва онро мо бозам албатта ба шумо хоҳем гуфт. Танҳо ҳамин рӯз дар хотир гиред, рӯзи 1 соли 2022, рӯзи таърихӣ ва ҳамин кадрое ки шумо мебинед кадрои таърихӣ мебошанд. ҳама дар интизори маросими кушодашавии ҷоми Осиё буданд ва он ҳам шурӯъ шуд. пас аз ин бозии дастаҳои Ӯзбекистон ва Туркманистон оғоз шуд. دوستان ارجمند تنها چند لحظه پیش بازی منتخبای ازبکستان و ترکمنستان به انجام رسید. نتیجه همین شد که منتخب ازبکستان با حساب 1-0 غلبه خود را به دست آورد. نتیجه همان شد که همه انتظار بودند. منتخب ازبکستان فاوریت بود و این منتخب المپی توانست غلبه خود را به دست آورد. بود ازبکستان هجوم کرد، حمله کرد، فرصت‌های خیلی زیاد گلزنی داشت و در نهایت کار از پنالتی هم مشت البته به مقصد خود رسید. یعنی خلاصه کرده میتوان گفت که منتخب ازبکستان ارزنده در این رقابت غلبه کرد.
دوستان ارجمند، کار امروزه احتیاجاتی و تکنیکی تلویزیون ورزش با اون آغاز شد که ما به نزد همین مهمانخانه آمدیم. اینجا که شما میبینید مهمانخانه بین المللی شهر تاشکند است که بازیگران منتخب المپی تاجیکستان در هنگام برگزاری مسابقه جام آسیا بین جوانان تا 23 ساله مظهر اینجا قرار خواهند داشت. بعد از چند لحظه مشق تمرین‌های آنها پیش از بازی با عربستان سعودی شروع می‌گردند و ما به قرار آمدیم که امروز آنها را همراهی کنیم. ما همراه منتخب المپی تاجیکستان به مشق تمرین‌ها رفته ایستادیم. یک روز پیش از بازی با منتخب تو 23 ساله عربستان سعودی است و ما به ورزشگاه بنیادکار عین‌ال می‌رویم برای مشق تمرین‌ها. من در اون مکان عین‌ال قرار دارم که در گرد من ستاد مربیان منتخب المپی تاجیکستان قرار دارند. از طرف دست راست من اینجا اصلا اجرا کننده وظیفه است مربی منتخب المپی تاجیکستان اصل‌الدین حبیب‌الله. خوب شما البته قید کردید که یکی از مشکلات اساسی منتخب المپی تاجیکستان اون شده میتواند که بازیگران اساسی در هیئت منتخب اساسی کشورمان قرار دارند و این میتواند مشکلی جدی برای برآمدن از گروه شود. بله درست قید کردید. یکی از پرابلم اساسی چیزی که متخصصان فوتبال مخلصان میدونن امروز در هیئت دسته المپی ما نبودن این بازیگرانی که جلب شدن در هیئت دسته منتخب ملی تاجیکستان که آمادگی را در اشتراک با جام نهایی فوتبال آسیا دیده ایستادن و بعد قید کرد که اون فوتبالبازان که ما جمع کردیم در هیئت در تیم المپی جمهوری ملی تاجیکستان با آنها باوری داریم. با همین مقصد به اینجا اومدیم که با یک نتیجه خوب نایل گردیم و فکر میکنم که شاگردان ما امروز همه یک طبع خوش دارن و آمادگیشون جدی است، چون که در دوام ده روز که میشه ما یک جا فعالیت کرده ایستادیم. با بسیاری اونها ما صبحانه‌های ایندیویدوالی داشتیم، فهمیدیم چیکار کردن، کدام کارها رو به انجام رسوندن در کار و تا همین روز همون تمرین‌های عملی و نظری که گذراندیم همش در سمت اون بود که بسیارتر ما اونها رو وادار کردیم به اون سمت که دسته‌های رقیب کمی تسترن، کمی چخونتر است. ممکن که یگون ثانیه هم پیشتر از ما فکر کنن. برای همین ما با اونها فقط توصیه میکنیم که کمی چالاک باشن، زیرک باشن در میدان و فکر میکنم اون دستایی که در گروه ما هستن البته دستای پرقوت هستند، ولی با همین کمبودی‌هایی که در حیات در دسته ما هستن، کمبودی‌های کادری، فکر میکنیم از عهده این وظیفه ما باید سر بلنده برای من در حال قبول کردن نتونستم، چون که از یک طرف پرابلم های کادری بود، از طرف دیگر همراه دسته فعالیت کردن در کار. پرابلم اساسی باز این است که برای ما برای آماده شدن برای این مرحله وقت بسیار کم بود. دوستان ارجمند، اینجا باز یکی از چهره‌های خیلی معروف در فوتبال میهنیم و سابق بازیگر تیم منتخب کشورمان که همراه البته با اصلالدین حبیب‌الله در منتخب کشور بازی کردند و توانستند در سطح قهرمانی منتخب کشور را ارزنده نمایندگی کنند. این البته رحمت الله فضیلов است که در ستاد مربیان منتخب المپی تاجیکستان کار فعالیت میکنند و از ایشان هم میپرسیم که به نظر شما منتخب المپی ما چگونه نتیجه نشان خواهد داد در چمپیونات آسیا و آیا ما امکانیت داریم که البته با دستای قوی که در گروه هستند رقابت ارزنده نشان بدیم و در نهایت از گروه برآییم؟ Ну, прежде всего, конечно, мы с этой целью сюда и приехали. Прежде всего, это исторический момент для сборной Ю-23. Они впервые участвуют в чемпионате Азии. Естественно, мы подготовились и в первую очередь не то что достойно выступить, а задача выйти из группы. А там в дальнейшем посмотрим, как все сложится, как получится.
пагоҳ рӯзи таърихӣ барои футболи меҳан аст. Мунтахаби олимпии тоҷикистон аввалин маротиба дар чемпионати Осиё баромад хоҳад кард ва рақиби мо мунтахаби Арабистони Саудӣ хоҳад буд. Барои бозам рӯбаланд шудан ва барои бозам бозии беҳтар нишон додан ҷо албатта намояндаҳои зиёд қарор доранд аз кишвари мо, аз Федератсияи футболи Тоҷикистон, аз ҷумла дастаи мунтахаби олимпии кишварамонро ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Дилшод Ҷуразода ҳамроҳӣ мекунанд, ки ҳоли ҳозир мо албатта эшонро пурсон хоҳем шуд ва як суҳбате бо онҳо хоҳем дошт, чӣ интизорӣ доранд аз мусобиқа ва аз бозигарони ҷавони мунтахаби олимпии Тоҷикистон. Хуб, албатта фикр дорам бозигарони мо омодагии хуб дида истоданд ва умуман Федератсияи футболи кишвар дар назди мунтахаби олимпии Тоҷикистон чӣ вазифа гузоштааст? салому алайкум. Як пеш аз ҳама мехоҳам қайд кунам, ки имрӯз як фазои беҳтарин аст, чун мо дар давлати ҳамсоя, дар давлати бародарон Ӯзбекистон қарор дорем. худ як чанд соат пеш сафари расмии ҷаноби олӣ аст, ки дар ҳама ҷои кишвар мо метавонем парчами Тоҷикистонро бинем. хеле хурсанд ҳастам ва бачаҳо чӣ хеле ки шумо мебинед тамрин доранд, бисёр тайёр ҳастанд ва албатта мо ягона карда, ки ба истилоҳ группа смерти халқ дидем. шумо медонед ҷопон, муттаҳиди араб, Арабистони Саудӣ ягона карда ба он, ки мо бо дастаи пурқувват бозӣ мекунем, аммо аллакай 5-10 сол ки мо тарз надорем ва бозӣ мекунем, аллакай ин чиза чанд бор нишон додем ва фақат як чиз аз минимум аз задача аз гурӯҳ баромадан. шахсан ман дар ёд дорам, ки як 10 сол пеш вақте мо масалан бо дастаи Япония бозӣ мекардем, аллакай бачаҳо пеш аз бозӣ бой дода буданд, яъне ки тарз буд. имрӯз ман гуфтам, ки мо як чанд маротиба нишон додем, ки мо бо дастаи Эрон бозӣ карда метавонем, бо дастаҳои дигар намехоҳам аша қайд кунам, яъне ки бо дастаҳои пурқуввати Осиё бозӣ кардан мумкин аст. мо ҳама медонем, ки сармураббии асосиш бемор ҳастанд ва ино бояд туҳфа кунанд. Мы с оптимизмом готовимся к завтрашней игре. Как все знают, то, что Сауди – это фавориты группы, но мы будем биться с ними, мы ничем не хуже их. бозии якуми мунтахаби Тоҷикистон бар зидди ҷавонони Арабистони Саудӣ дар парчгоҳи Локомотив буд. дуруд ба ҳар як мухлиси футболи меҳан, дуруд ба Бадахшону Зарафшону Хатлон, дуруд ба Тоҷикистон ва ба кули ҷаҳон. 3 июни соли 2022 ин рӯзро дар хотир нигоҳ доред. кишвари Ӯзбекистон, шаҳри Тошканд, варзишгоҳи Локомотив. саҳифаи нав дар тарихи футболи меҳан боз мешаванд. аввалин маротиба дастаи ҷавонони то 23 солаи Тоҷикистон дар ҷоми Осиё иштирок хоҳад кард. ҳамчунин имрӯз дар таърихи телевизионҳои кишварамон бо ҳарфҳои заррин навишта хоҳад шуд. аввалин бор шоре берун аз кишвар аз макони баргузории чунин мусобиқаи сатҳи баланд гузориш хоҳад дод. рӯзи таърихӣ барои ҳар яки мо. кули мухлисони футболи тоҷик умед онро доранд, ки ин рӯз барои бозигарони ҷавон ҳам хотирмо хоҳад буд. имрӯз барои бохт нест, имрӯз танҳо барои ғалаба аст, имрӯз танҳо барои шодиву нишоту хурсандист.
айни ҳол мо дар пеши варзишгоҳи бунёдкор қарор дорем, яке аз варзишгоҳи зеботарин, муҳимтарин барои футболи кишвари Узбекистон ва ҳамчунин яке аз варзишгоҳҳои машҳуртарин мебошад. Дар вақташ инҷо албатта Ривалдо, Луизиано ва дигарон бозӣ мекарданд, ҳамчунин Элдор Шомуродов ҳам дар ҳамин варзишгоҳ бозӣ карда буд ва аз инҷо ба дастаи Ростов рафта буд. Хулас бисёр ҳам варзишгоҳи муҳим барои футболи Узбекистон ва он метавонад бисёр ҳам варзишгоҳи муҳим барои мо шавад. Барои чӣ? Чунки бозии охирин бар муқобили мунтахаби Ҷопон маҳз дар ҳамин варзишгоҳ баргузор хоҳад шуд ва ин рақобат метавонад барои тими олимпии кишварамон бозии муҳимтарин шавад. Имрӯз мо ба мақсади дигар инҷо омадем, яъне ҳамин навор баъд аз як рӯзи бозӣ бо Арабистони Саудӣ ва 2 рӯз пеш аз бозӣ бо Аморати Муттаҳидаи Араб сабт мешавад. Бачаҳои мо инҷо машқ тамринҳои худро баргузор мекунанд имрӯз дар варзишгоҳи бунёдкор ва мо ба қарор омадем то дар машқ тамринҳои онҳо албатта имрӯз онҳоро ҳамроҳӣ кунем ва бохабар шавем ки баъд аз бохти калон аз Арабистони Саудӣ онҳо дар кадом рӯҳия қарор доранд. албатта аз бухт ва он ҳисоби калоне ки дар бозии бо Арабистони Саудӣ буд аз мутахассисон пурсон шудем. Ҳамчунин як ҷиҳати дигари хеле муҳим дар бозиҳо ин ҷиҳати психологӣ аст ва мо айни ҳол як суҳбате хоҳем дошт бо яке аз собиқ бозигарони мунтахаби Тоҷикистон, яке аз беҳтарин бозигарон дар таърихи футболи меҳан Раҳматулло Фузайлов, ки албатта дар чунин бозиҳо ширкат карданд ва албатта бо чунин дастҳо бозӣ карданд. Хуб, албатта шумо ҳамчун бозигари мунтахаби Тоҷикистон дар чунин ҳолатҳо албатта қарор доштед ки бозиҳо бо рақибони душвор буданд ва дастаи мо ба бохт дучор мегардид. Баъд аз чунин ҳолатҳо шумо ҳамчун собиқ футболбоз чӣ тавсия медиҳед ба бозигарон ки аз ҷиҳати психология, аз ҷиҳати равонӣ ба худ В карьере были такие игры, провальные, сложные. Естественно, здесь прежде всего должен быть самоанализ. Но, естественно, зависит очень много и от тренера, и от тренерского штаба. Как говорится, кому-то кнут, кому-то пряник, именно поговорить где-то индивидуально, где-то общее, именно вдохновить ребят, что жизнь продолжается, нужно готовиться. Одна игра, к сожалению, да, очень обидное, разгромное поражение, но жизнь продолжается, надо двигаться дальше, правильно делать выводы и стремиться улучшать и общекомандную игру, и личные достижения, стремиться каждому футболисту добиться в футболе больших целей. дӯстони азиз, кори имрӯзаи мо аз пеши меҳмонхонае ки гурӯҳи ҷоддаи мо онҷо қарор дорад оғоз мешавад. Мо имрӯз вазифаи дар пешгузоштаи худро дорем ва онам бошад ҳамроҳ бо мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар машқ тамринҳои онҳо иштирок карданд. Ин машқҳо як рӯз пеш аз бозӣ бар муқобили мунтахаби Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор мешаванд ва мо хоҳем рафт то бачаҳоро бибинем дар кадом ҳолат қарор доранд ва нақшаҳои онҳо барои бозии дар пешбуда ки бозии хеле муҳим аст чӣ гуна астанд. табри маълум аст дар бозии якуми мунтахаби олимпии Тоҷикистон тақрибан 50 мухлис аз кишвари мо омода буданд ва дастаро мухлисӣ карданд дар варзишгоҳи Локомотив ва аз ҷумла айни ҳол мо дар машқ тамринҳои бачаҳо бозам 2 мухлис ашадитарини футболи меҳанро мебинем. Салому алайкум. Хуб ҳастед? Нағзед. Дар машқ тамринҳо мухлисӣ мебиёед мекунед? мо ҳамеша мухлисем. хуб, шумо ки дар ҳамон рӯзи бозӣ ба муқобили Арабистони Саудӣ дар байни ҳамон мухлисони сершумор қарор доштед, чӣ гуфта метавонед дар бораи фарҳанги мухлисие ки мухлисони тоҷик дар ҳамон бозӣ карда буданд? Чун мо ҳам дар варзишгоҳ қарор доштем, чунон менамуд ки он қадар як ки мухлисии тоҷикона набуд. Не набуд. Камак
рафти чи алиш кардан дар курака рафтора рафтора гуфтора мо бояд мухлис бошем ака бале набояд ки ҷо дашномтӣ биёем як чӣ кунем мо ватана ҳимоя меем пишти ватан хай и бозие як кас бояд ғолиб шавад як кас бояд бохт кунад бале хуб шумо яъне дашномо дар назар дошта дар оҷа бачаҳои мо дашномам гуфтанду ба фикрам боз тарафи доваро ҳам чизе суханҳо буданд ба назари ман ҳасте хеле ҳамион нашавад дигар илтимос мекунем мо мухлисои тоҷикӣ ҳамин рафтори хуб бошад нашава ин кору ба гуфтани мо довар ягон чи ивазам намекунад ва ба фикри ман ҳатто сармураббиро ҳам гунаҳгор карданд ки бояд схемаро алиш кунаду ягон корҳои дигар кунад яъне ба кори сармураббӣ ҳам қуш шуданд ба истилоҳ ин нашавад мо бояд фақат мухлиси худамонро кунем дастаи амуратро бозиашо тамошо кардем таҳлил кардем ва гуфтан наметавонем ки яке аз дастаҳои пурқувваттарин аст хатогӣ надорад ҳама даста камбудӣ дорад ва ҳаракат мекунем ки аз чӣ гӯям ҳамун самти заифи рақиб истифода бурдан мақсади худро амалӣ гардонем дӯстони арзманд баъд аз бохти калон ки аз арабистони саудӣ доштем бачаҳо бисёрам дилозурда шуданд бисёрам ғамгин гардиданд ва шояд кароматулло саидов ки капитани мунтахаби олимпии тоҷикистон аст яке аз он нафароне аст ки бештар аз дигарон ғамгин шуда буд. Айни ҳол мо суҳбате хоҳем дошт бо кароматулло саидов. Хуб чӣ эҳсосот доштед баъд аз ҳамон бозӣ ки бо бохти калон анҷом ёфт? Шумо ҳамчун капитан чӣ эҳсосот доштед ва ба бачаҳо оё муроҷиат кардед ба ҳайси капитан ва суханҳои дилгармкунанда гуфтед? бале мо гап задем бо бачаҳо ва гап задем ки мо ҳоли як бохт кардем ин ягон мо ягон мақсад шанс дорем барои аз гурӯҳ баромадан. Гап задем ки мо ҳоло ҳам метонем ки аз гурӯҳ бароем ва мо барои ин бозӣ хело бисёр тайёрии хуб дидагем ва танҳо мо ғалабаро интизорем, фақат ғалаба. дӯстони арзманд ана ҳамин аст маркази майдони варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд ки имрӯз баъд аз 4 соати дигар мунтахаби олимпии тоҷикистон бозии худро бо мунтахаби аморати муттаҳидаи араб оғоз кард. Бозии хеле муҳим, бозии таърихӣ барои футболбозони мо. хуб бинандагони азиз, дар ҳамаи варзишгоҳҳои олам маконҳое ҳастанд ки онҷо барои васоити ахбори умма аст, яъне маконе ки онҷо журналистон мешинанд, рӯзноманигорон ва ҷое ки онҷо пресс-конференсия баргузор мешавад. Айни ҳол мо дар варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд қарор дорем. Инҷо имрӯз бозии мунтахабҳои олимпии тоҷикистон ва арабистони саудӣ ва на арабистони саудӣ албатта бозии олимпии тоҷикистон бар зидди мунтахаби аморати муттаҳидаи араб баргузор мешавад ва мо хеле барвақт аз ҳамин пеш аз ин бозӣ ба варзишгоҳ омадем то дар варзишгоҳ бинем умуман чӣ атмосфера дорад, чӣ шароитҳо дорад, ҳама ҳамеро бинем ва ба шумо ҳам пешниҳод кунем. Ана ҳамин маконе ки шумо мебинед медиа центр, яъне маркази матбуотӣ аст ва рӯзноманигорон дар ҷараёни бозии мунтахабҳои тоҷикистон ва аморати муттаҳидаи араб маз дар ҳамин макон қарор хоҳанд дошт ва шояд баъзе аз онҳо барои сомонаҳои гуногун матн омода мекунанд, баъзеашон шояд барои телеграм каналҳо ва барои чизҳои дигар. Акнун мо медароем вориди он мешавем ва мебинем ки шароитҳои он чӣ гуна ҳастанд. ҳамакнун мо вориди утоқ мешавем, вориди маркази матбуотӣ дар варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд. Утоқ холӣ аст, чунки тавре ман гуфтам мо хеле барвақт омадем ва айни он мебинем ки инҷо чӣ асту чӣ нест. Оғоз мекунем аз ҳамин ҷо. Ана ҳамин чизе ки шумо мебинед биб ё ба истилоҳ жилетка аст. Бе ин иҷозат намедиҳанд ягон наворбардорро рӯзноманигоронро то ба варзишгоҳ ворид шавад. Ин барои он нафароне ҳастанд ки хуб PHO, яъне фотограф ё худ суратгир. Ана инаш акнун хуб Team Technical Bibs, ин барои кормандони техникӣ аст. ҳамчунин барои наворбардорон ҳам алоҳида аст, вале айни ҳол ман онро намебинам, рангаш куллан дигар аст. Он нест айни ҳол ва шояд баъд аз чанд лаҳза онро албатта биёранд.
кондитсионер кор карда истодааст дар шаҳри Тошкент. Тақрибан иқлим баробар бо шаҳри Душанбе хеле монанд аст. Инҷо ҳам ҳайни ҳол хеле гарм мебошад. Барои ҳамин будани кондитсионер хеле ва хеле муҳим аст. Телевизион ҳангоме ки рӯзноманигорон мешинанд дар маркази матбуотӣ, тавассути телевизион бозӣ ҷароя мегирад мустақиман ва мас тавассути ҳамин телевизион рӯзноманигорон бозиро тамошо хоҳанд кард. ин хуб барои чоп аст, ҳаятро чоп мекунанд, шояд ягон чизи дигар барои чоп дошта бошанд. хуб боз як курсии дигар инҷо маҳкам аст. Ягон чизи махфӣ доранд ки намехоҳанд то мо онро бинем. Хуб маҳкам аст, бозам курсиҳо, мизҳо барои рӯзноманигорон. Хуб дигар ҳеҷ чизе нест ва пасон. Ана ба ҳамин макон омадем ки чизе хеле муҳим аст. ин Wi-Fi роутер аст. Вақте ки рӯзноманигорон аз хориҷи кишвар ворид мешаванд, сим-корт надоранд ва онҳо тавассути Wi-Fi ворид мешаванд бо ноутбукҳояшон, бо телефонҳояшон ва бо дигар фановариҳои худ, технологияҳое ки онҳо доранд ва пайваст мешаванд бо ҳамон кишваре ки ба он ҷо хуб маълумотро мефиристанд. Инаш маълум, об хеле муҳим ва яхдонро мекушоем, мебинем ки дарунаш чи аст? Ҳеҷ чиз нест. Дарунаш танҳо бод аст. Инашам холӣ. Хуб, монанд ба утоқи донишҷӯии ман омадем. Як дари дигар ҳам ҳамин ҷо аст. Мебинем ки инҷо чӣ дорем. Хуб, марҳамат. Бисёр чизҳои аҷоиб. Ана хай намешавад ҳамина тоза кунанд. Ана мардуми мо дар ҷустани камбудӣ як маҳоратҳои олӣ дорад ва ман албатта камбудиро ёфтам. Ана ҳамин камбудӣ аст. Ана камбудӣ. хуб як утоқ ки намедонам барои чӣ бошад, шояд барои кормандон алоҳида бошад ки хӯрокро мемонанд дар инҷо, обҳоро мемонанд. Об инҷо албатта ҳаст, инҷо истоконҳоам ҳастанд ва баъд аз чанд лаҳзае ки рӯзноманигорон ҳама инҷо ҳозир мешаванд, шояд ҳама ин чизҳо бароварда мешаванд барои истифодаи як бор аст ҳама ин чизҳо ва албатта рӯзноманигорон аз он истифода хоҳанд бурд, чунки бозӣ аз соати 8 то соати 10 аст, шояд хӯрокшонро ҳам дар ҳамин ҷо хӯранд. баромадем аз ин ҷо. хуласи гап, утоқе ки маркази матбуотӣ гуфта мешавад ҳамин қадар аст. Дигар инҷо ман ҳеҷ чизро намебинам ва ҳеҷ чиз надорад. Ҳамчунин батареяҳо дорад, батареяҳои гарммедиҳӣ ки айни ҳол онҳо албатта ҳеҷ чиз лозим нестанд. Аз утоқ мебароем ва акнун меравем ба ҷое ки онҷо пресс-конференсия баргузор мешавад. хуб дӯстони азиз, барои ба макони пресс-конференсия худ нишасти матбуотӣ рафтан лозим аст то аз маркази матбуотӣ берун шавем ва ба утоқи пресс-конференсия равем. Press-conference room, яъне утоқи маркази, утоқи нишасти матбуотӣ ки баъд аз тамом шудани бозиҳо самурабиён ба ҳамин утоқ ворид мешаванд то фикру андешаҳои худро дар бораи бозие ки дастпарваронашон баргузор карданд иброз намоянд. Аммо айни ҳол маҳкам аст. роҳи дигар меҷоем барои ворид шудан ба он. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем. Медиа трибюн, яъне минбар барои намояндаҳои васоити ахбори умма. Он нафароне ки мехоҳанд бозиро аз варзишгоҳ бевосита тамошо кунанд, тавассути ҳамин дар медароянд, баъдан ба ошонаи дуввум мебаранд ва аз он ҷо тамошо хоҳанд кард. ҳамроҳи ман биёед. хуб, ана дӯстони арҷманд, расидем ба ҳамон маконе ки намояндаҳои васоити ахбори умма аз варзишгоҳ бозиро тамошо мекунанд. Ана ҳамин аст барои намояндаҳои васоити ахбори умма, ана ҳамин сектор ва бозам сектори болоӣ ки журналистон, рӯзноманигорон ҳаминҷо мешинанд, бозиро тамошо мекунанд, маводҳо менависанд, равон мекунанд ба телевизионҳояшон, ба радиошон, ба
нашрияҳо ва дигар чизҳо. ана ҳамин намое ки шумо мебинед албатта ваҷгоҳи локомотив аст. дар ин ҷо имрӯз мунтахаби олимпии тоҷикистон бо амурати муттаҳидаи араб бозии худро баргузор хоҳад кард. ин маконро акнун ба шумо нишон додем ва акнун меравем ба таврафи сол. ба куҷо меравем? балки ба он маконе ки барои ман хеле муҳим аст. Барои ман барои чӣ муҳим аст? Чунки он ҷо утоқи ман аст, утоқи шӯраҳӣ аст ва ман аз он ҷо бозии мунтахаби олимпии тоҷикистонро бо амурати муттаҳидаи араб мустақиман аз шаҳри Тошканд шӯраҳӣ хоҳам кард. рафтем. Ман ба утоқи худам наздик мешавам, ба утоқи шӯраҳӣ. Аллакай бозии дуввумро аз варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд ба таври мустақим аз ҳамин варзишгоҳ ва аз ҳамин кишвар, аз ҳамин шаҳр пешкаши шумо мегардонем ва на марҳамат метавонед бибинед. Ана ҳамин аст утоқи шӯраҳӣ дар варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд. Ворид мешавем. Расмӣ овоз. Ҳамаш соз? Мо аз Тоҷикистон. Ташаккур. Овоз соз ба Тоҷикистон меравад? Тамом, ташаккур. Шумо аз куҷо? Тамом, тоҷикия. Бидони тоҷики, ҳа? Тамом, хайр бо забони тоҷикӣ балад бошед. Тамом, раҳмати калон ки ба мо кӯмак кардед. дуруд ба ҳамаи мухлисони футболи меҳам, дуруд ба оное ки умеди худро аз дастаи умеди Тоҷикистон наканданд, дуруд ба оное ки то охир бовар доранд ва медонанд ки бозигарони ҷавони кишвар метавонанд шарафи футболи мамлакатамонро берун аз он арзана ҳимоя кунанд. Овози моро аз варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд мешунавед. ҳайати эҷоди ва техникии телевизиони мо бахши мустақими бозиҳои ҷоми Осиё байни мунтахабҳои олимпиро аз макони баргузори мусобиқа идома медиҳад. Имрӯз мунтахаби ҷавонони то 23 солаи Тоҷикистон бо ҳамсолони худ аз кишвари амурати муттаҳидаи араб бар сайр рақобат ворид хоҳад шуд. бозии муҳимтарини гурӯҳӣ хотиррасон мекунам ки дар рақобати якум дастаи мо аз Арабистони Саудия бо ҳисоби калон шикаст хӯрд ва имрӯз моро танҳо ғалаба наҷот медиҳад. дар бозии дигари гурӯҳ дастаҳои Арабистони Саудӣ ва Ҷопон бозиро мусовии 0-0 анҷом доданд. ин маъноро дошт ки дар сурати бохт мо аз гурӯҳ имконияти баромаданро аз даст хоҳем дод. аз он ҷо ки тарсидем ҳамон шуд.
хуб дӯстони арзуманд, баъд аз натиҷаи нокоми мунтахаби олимпии тоҷикистон дар бозии дишаба бар муқобили мунтахаби аморати муттаҳидаи араб, гурӯҳи эҷодӣ мо ба хулоса омаданд ки як аз футбол ва аз майдонҳои футболӣ андаке дур шавем ва имрӯз нақшае ки мо барои кори худ анҷом додем ва нақшае ки мо тартиб додем он аст ки ба сайру гашти шаҳри Тошканд меравем. мо ҳатто таҷҳизотҳои наворбардориро ки хеле калон ҳастанд нагирифтем. Ҳамин наворе ки шумо мебинед тавассути телевизиони мобилӣ сабт шуда истодааст ва ин сабаби худро дорад. Сабаб он аст ки мо баъзе аз барномаҳоро ки ба шаҳри Тошканд бахшида шуданд тамошо кардем ва дар баъзе аз маконҳое ки мо мехоҳем онҳоро сабт кунем ва ба шумо нишон бидем, камераҳо ва дастгоҳи наворбардориро иҷозат надоданд. Барои ҳаминам мо бо телефони мобили имрӯз сабт хоҳем кард ва акнун меравем ба сайру гашти шаҳри Тошканд. Барои ҳамин гуфтам ки айфон гирифтан дар кор. Албатта пеш аз ба сайругашти Тошканд рафтан мо бояд ягон хӯрокро дар шаҳри Тошканд хӯрем. Мо ба наздиктарин макони хӯрокхӯрӣ омадем ки дар назди меҳмонхонаи мо ҳастанд ва мо чанд рӯз аст ки аллакай дар ин ҷо ҳам хӯроки нисфирӯзӣ ва ҳам хӯроки шом мехӯрем. Метавонам гӯям ки дар Ӯзбекистон хӯрокҳо воқеан ҳам болаззат ҳастанд ва воқеан ҳам хӯрданибоб мебошанд. Ва мо як чизро бояд ишора кунам ки дар Тоҷикистон чунон ақидае аст ки дар шаҳри Тошканд дар Ӯзбекистон умуман нархи хӯрокҳо хеле ва хеле арзон аст. Чунин нест. Тақрибан баробар бо шаҳри Душанбе аст. Агар дар чунин макон дар шаҳри Душанбе ҳам хӯрок хӯрем, нарх ҳамон қадар мешавад. Барои мисол метавонед мушоҳида кунед кӯза шӯрва 32000 узбекин 32 сомони тоҷикӣ мешавад. Ана 23000 сомон, хулас 47 сомона аст инҷо. Хуб манту як дона 7000, яъне як донаш 7 сомон аст. Дар Душанбе як донаш агар хато накунам 2.5 сомон, 4 сомон, 5 сомон ҳам аст. Хулас фарқияти он қадар зиёд нест. Салом алейкум. Ана хӯрокҳои мо ҳам омада истед. Хуб, акнун мо чанд сум хӯрдем, омад ба мо марҳамат 112200. воҳима ба нағалтед 112200 ин суми ӯзбекӣ қатӣ бо суми мо 112 сомон мешавад. Хулас ду нафари мо хӯроки нисфирӯзиро 112 сомонда хӯрдем. Фикр дорам дар Душанбе агар дар чунин макон албатта нишинӣ бо 112 сомон як хӯроки нисфирӯзӣ хеле ва хеле хуб мехӯрӣ. ҳамон чизе ки гуфтам, яъне фарқият хеле кам аст ва шояд ин ҷо андаке қиматтар ҳам бошад. Сума бурор. Биё. Бас ку кора бас ку сума бурор. Хуб дӯстони арзуманд, айни ҳол мо дар сари роҳ қарор дорем. Намедонем ки ба тарафи маркази шаҳр кадом автобус, кадом троллейбус меравад. Барои ҳаминам инро фаҳмида албатта мешавад, вале мо мехоҳем аз хизматҳои таксӣ истифода барем. Аслан дар кишвари Ӯзбекистон агар таксиро фармоиш диҳед, кори осон аст, яъне барномаҳое ҳастанд ба мисоли хуб Яндекс.Го, такси.уз, дигар барномаҳое ҳастанд ки тавассути онҳо албатта шумо метавонед таксиро фармоиш диҳед ва такси рост ба назди шумо меояд. Аз ҳамон маконе ки шумо он ҷо қарор доред тавассути телефони мобили шуморо пайдо мекунад ва аз ҳамон маконе ки шумо мехоҳед шуморо мегиранд ва ба нуқтаи Б шуморо бемалол мерасонад. айни ҳол мо варианти дигарро мехоҳем ин ҷо ба шумо пешниҳод кунем. Тавассути барномаҳо агар шумо таксиро фармоиш диҳед, андаке қимат
қиматтар мешавад, яъне барнома боз пули худро мегирад, ҷамъи он маблағе ки дар маҷмӯъ мешавад. Аз сари роҳ қапида мешавад таксиро, барои ҳамин танҳо дасти худро боло мебардорем ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки чанд дақиқа пас таксиро меёбем. аслан таксиҳое ки дар роҳ мегарданд фикр дорам ба монанди тоҷикистон дар ӯзбекистон ҳам хеле ва хеле зиёд ҳастанд. танҳо лозим аст ки дастро боло бардорем. шояд инҷо камера бошад, не камера ҳам нест. хуб, ҳисоб мекунем ки баъд аз чанд дақиқа такси мебиёяд. ана омад. боғи ҷопонӣ дар маркази шаҳри Тошканд қарор дорад. он яке аз маконҳои зеботарини пойтахти Ӯзбекистон дониста мешавад. ҷазирачаҳои хурди ҷопонӣ дар шаҳри калони Тошканд. оби зебо, паррандаҳои гуногун ва гулгаштҳои зебо рангорангии ҷопониро нишон медиҳанд. хуб дӯстони азиз, воқеан ба ҳамаи он таърифҳое ки боғи ҷопонӣ дар шаҳри Тошкандро карданд арзанда аст. ин боғ ва ҳамин обе ки шумо мебинед таърихи хоси худро дорад. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ҷопониён ҳамин чуқури обе ки аст онро сохтанд, яъне ҷопониё асир буданд ва онҳо баъси асир ба инҷо омада дар инҷо ҳамин маконро барои об канданд ва ин акнун таърихи худ шуд ва баъдан ҳамкориҳои ҷопон ва Ӯзбекистон ки хеле зиёд шуданд, дар ниҳоят дар ҳамин макон боғи ҷопониро сохтанд. ба ин ҷо омадан метавон аз манзараи зебои гирду атроф илҳоми баланд гирифт. ин боғ шуморо метавонад бо фарҳанги ҷопонӣ шинос кунад. ҳамаи расму русуми кишвари тулӯи офтоб дар ин ҷо риоя карда шудааст. хуб дӯстони арҷманд, дар боғи ҷопонӣ як макони бисёр ҳам зебо ва як макони бисёр муҳим барои ҳамин боғ аст. ин ҷои чойхӯрӣ тавре ки мо мегӯем, ҷопониҳо чой хӯрданро хеле дӯст медоранд ва онро, яъне ин маросими чойхӯриро онҳо дар як макони ором дӯст медоранд. айниҳол биёед мутаваҷҷеҳ шавед ки ана ин ишораро мебинед, мумкин нест бо пояфзол даромадан. метавонед мутаваҷҷеҳ шавед. илтимос оёд ки емингизни ечинг, илтимос пояфзолҳоятонро кашед. акнун мо ҳам албатта пояфзолро хоҳем кашид. каш ана ҷои чойхӯрӣ. воқеан як макони хеле зебо ва бибинед ки дар оромӣ ҳангоме ки одам ба истилоҳ депрессия ё худ стресс дошта бошад, дар чунин маконҳо хеле хуб ором шуда метавонад аз ҷиҳати равонӣ ва аз ҷиҳати психологӣ. баъд аз тамошои боғи ҷопонӣ мо ба қарор омадем ки аз хизматҳои таксӣ истифода накарда тавассути метро ба макони дигар равем.
баъд аз интизори ва камтар хоб ё ба истилоҳи боблоги пинак метро ҳам омад. аз он мардуми оддии шаҳр барои аз нуқтаи А ба нуқтаи Б расидан истифода мебаранд. ана ба рӯи замин расидем. Дар ниҳояти кор билохир мо вақте ки ба роҳи зеризаминӣ рафтем рӯз буд, акнун тавре шумо мебинед акай шаб шудааст. акнун меравем ба маконе дар кораамон ба Тошкент Сити. боғи Ташкент Сити як аз маконҳои дигаре дар шаҳри Тошкент аст ки метавонад барои сокинони он мояи ифтихор бошад. ин боғ дар маркази шаҳр қарор дошта калонтарин макони истироҳатӣ байни боғҳо дар пойтахти Ӯзбекистон ба ҳисоб меравад. он дар ҳудуди бинои маркази байналмилалии тиҷоратии Ташкент Сити қарор дорад. дар сохтмони он ширкатҳои хориҷӣ аз Русия, Туркия ва Италия иштирок доштанд. дар ҳудуди он кинотеатр, осорхона, амфитеатр ва дигар маконҳо барои истироҳат бо аҳлу оила қарор доранд. хуб дӯстони азиз, аз чанд нафаре ки тавсия пурсидем ки ба кадом боғ равем ғайр аз боғи ҷопонӣ, гуфтанд ки ба Ташкент Парк Сити равем ва мо айниҳол дар Ташкент Парк Сити қарор дорем ки дар маркази шаҳр қарор дорад ва бояд гуфт ки ин хеле монанд гӯем ба парки ё худ ба боғи оперкаи мо ки дар маҳаллаи оперка қарор дорад, хеле монанд аст ба ҳамон дар гирду гирди он биноҳои ошиёна ҳастанд. Инҷо биноҳои баландошиёна зиёд ҳастанд, ҳамчунин чанд бинои дигар айниҳол дар ҷараёни сохтмони худ қарор доранд ва бозам чанд бинои дигаре калака сохтмонашон ба анҷом расидааст. хулас инҷо нуқтаи марказии боғи Ташкент Парк Сити аст ки мо инҷо қарор дорем ва аллакай сайругашт кардем дар инҷо ва метавон гуфт ки бисёр чаманзори зебо дорад, ҷои нишаст дорад. инҷо аҳолии шаҳри Тошкент бо оилаҳои худ бо аҳлу паймадон наздикони худ омада инҷо сайругашт мекунанд бегоё баъд аз кор барои дам гирифтан, барои ором шудан. бисёрам албатта макони хуб аст, аммо бояд гуфт ки чунин боғҳо, чунин маконҳои дилхушӣ, чунин маконҳо дар шаҳри Душанбе ҳам зиёд ҳастанд ва он қадар фарқияти зиёд аз онҳо надорад. дӯстони азиз, ҳанӯз мо дар шаҳри Душанбе будем ки чанд нафар ба мо тавсия доданд ҳангоме ки ба шаҳри Тошкент меравед, ҳатман ба боғи Magic City равед. агар шумо дар шаҳри Тошкент бошед ва ба он ҷо наравед, ҳисоб кунед ки шумо ман дар шаҳри Тошкент набудед. марҳамат, Magic City меравем, мебинем ки чӣ он ҷо меджикӣ дорад. яъне шаҳри муъҷизанок, шаҳри шигифтангез меравем ва мебинем ки чӣ аҷоибот дорад, чӣ шигифтангезӣ дорад ва чӣ ҷои зебоӣ дорад. Magic City маконе аст ки мислашро дар кишварҳои Осиёи марказӣ надорад. макони дилхушӣ ҳам барои кӯдакон ва ҳам барои калонсолон. кӯчаҳои шаҳр чунон оро дода шудаанд ки шумо дар як вақт аз Тошкент набаромада метавонед худро дар Москва, Лондон, Барселона, Берлин ва дигар шаҳрҳои аврупоӣ эҳсос намоед. аз ҳама аттраксионҳои боғ ман хавфноктаринашро интихоб карда нишастам.
хуб дӯстони арҷманд, сайругашти худро дар шаҳри Тошканд идома медиҳем. Малакаи рӯзи дуввум аст ки мо сайругашт карда истодем ва мо ба қарор омадем то ба назди яке аз меҳмонхонаҳои машҳури шаҳри Тошканд биёем. Ин ҳам бошад меҳмонхонаи Ӯзбекистон аст. Дар ҳамаи кишварҳои пасошӯравӣ як меҳмонхона бояд ба номи ҳамон кишвар бошад. Дар мамлакати мо ҳам меҳмонхона аст бо номи Тоҷикистон, инҷо бо номи Ӯзбекистон ва таври архитектураи онро мушоҳида мекунед. Дар замони Иттиҳоди Шӯравӣ он сохта шудааст. Агар ба таърихи он назар бандозем, ин меҳмонхона соли 1974 сохта шуд ва дар ҳамон вақт ин меҳмонхона сохтмони аср буд ва яке аз маконҳои машҳуртарин дар тамоми қаламрави Иттиҳоди Шӯравӣ ба ҳисоб мерафт. дӯстони азиз, сайругашти мо дар шаҳри Тошканд идома дорад ва кадом сайругашт берафтан ба бозор будааст. Ва албатта мо ба қарор омадем ки ба бозор оем. Ба мо тавсия доданд ки яке аз бозорҳои бузургтарин ва маъмултарину ҳамчунин аз ҷиҳати нарх ҳам арзон ин бозори Чорсу мебошад ки айниҳол мо дар даромадгоҳи асосии бозори Чорсу қарор дорем. Баъд аз чанд лаҳза ворид хоҳем шуд ва айниҳол мо гӯё ки дар солҳои асрмиёнагӣ қарор дорем. Биноро бибинед ва ҳатто дар гирду атрофи ин бозорам биноҳое ки мо мебинем бисёртар монандӣ доранд албатта ба биноҳои асри миёнагӣ. Ва агар ба ҳамин бозор назар биандозем, инро ба кадом бозор монанд кунем? Зилёни бозор чӣ ном дошт? Шомансуд. Ин бозор бисёртар монанд аст ба бозори Шомансуд, бозори собиқ ки дар ноҳияи Шомансуд қарор дошт ва акнун мо ворид мешавем ба дар он. То нарх наборо фаҳмем. мо дар он макони бозоре қарор доштем ки барои гӯшт, мевагӣ, ҳамин хел чизҳо буданд ва нархи он аз шаҳри Душанбе он қадар фарқияти зиёд надорад. Барои мисол мо гӯшти 1 килограммаш 55,000, яъне 55 сомон. Агар хато накунам, ин гӯшти моли майда мебошад ва боз ҳам гӯштҳое ҳастанд ки аз чорҳои калон ва назарам онҷо 85,000, яъне 85 сомон аст. Мевагӣ ҳам аз нархи Душанбе андаке қиматтар. Хулосаи гап ҳамин хел гап нест ки дар бозораи Ӯзбекистон арзонтар шояд пештар арзон буд. Вақте ки ман аз Душанбе омадам, онҷо нархи гӯшт 63-65 сомон буд. Дар ин ҷо барои шӯрбо 25 сомон аст ва гӯште ки мо дар Душанбе мехарем он 85 сомон нарх дорад. Акнун меравем ба маконе ки онҷо либос мефурӯшанд ва мутаваҷҷеҳ хоҳем шуд ки шояд либос дар ин ҷо арзон бошад. Аммо он чизҳое ки барои рӯзгор лозим ҳастанд, дар назар дорам хӯрока, мевагӣ ва ҳамин чизҳое ки шумо аз ман беҳтар медонед. Албатта нарх умуман фарқияте надорад, фарқият дорад ва шояд қиматтарам андаке аз Душанбе бошад. аммо нархи либос ҳам дар бозори Чорсуи шаҳри Тошканд аз Душанбе фарқи зиёд надорад. Тақрибан як нарх наво. Вале мо як ду чизро мақбул карда барои худ харидем. пас аз 2 рӯзи сайругашт дар бозорҳо ва боғҳои Тошканд дар бораи бозии сеюми Тоҷикистон фаромӯш накардем. Он дар варзишгоҳи бунёдкор сурат гирифта, аз нуқтаи назари мусобиқа барои мо ҳеҷ маъное надошт. Мо аллакай имконият аз гурӯҳ баромаданро аз даст дода будем. барои ҷопон дар ин рақобат ғалаба лозим буд то аз гурӯҳ бароянд.
خب دوستان ارجمند حساب را شما دیدید بازی آخرین برای منتخب المپیک تاجیکستان در جام آسیا 2022 با همین حساب به پایان رسید. ما در 3 بازی 10 گل خوردیم، 10 گل به جواب و این البته مشکلات خیلی زیادی ما را نشان میدهد. در آینده باید هنگامی که ما با جام آسیا با منتخب خود میآییم با تیاری جدی حاضر شویم تا چنین نتیجه ها نباشه. نتیجه خیلی ضعیف هستند. 5 گل از عربستان سعودی، 2 گل از امارات متحده عرب، 3 گل از منتخب ژاپن و ما باشد یگان گل را به دروازه یگان تیم نزدیم. 10 گل سر داده و یگان گل نداریم. با همین جام آسیا برای جوانان تو 23 ساله به انجام میرسد.